Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, хуш омадед, чӣ хизмат? Ҳамин фаҳмидам, ки алибка мурғош расо ба мазза зӯб даст гӯяд, вайрӯз буваҷонам овардан, ҳамахе даҳанам ба маззаш монде. Ҳам ба доставкатон ҳайми? Ҳа, доставкамо ҳаст. Ҳам набошад, як порс хушрӯка тайёр кунед, сони ман адреса мегӯям. Майлашми? Майлаш, хуб шудааст, мо шитаистед? Майла. Майлаш. Хучаҷон, мана доставкатон тайёр шуд. Раҳмат. Адресатона гап занед. 13, 13, 13. Чӣ? 13 микрорайон, доми 13, квартири 13. Мехоҳед гап занед? Хуб шудааст, шофёрамо роҳашо ёфта мерад. Чӣ хел раҳашо ёфта мерад? Ман худам ра нишон метиҳам, кай шофёратон гӯй. Шумо куҷо ба? Хона ба. Хонатон куҷонда? Ҳамин 13 хони ман, ин чиз хони ман ба мерад. Шумо мерафтанӣ бошед, ҳамин доставкаи бақатитон гирон баред. Аҷоиб гап мезнидан, доставкатон ҳайми? Ҳа, доставкамо ҳаст. Шуд набошад, ман доставкатон ки мерам, чо мекунам такси киро кадашта? Тез шофёри чиқснед, кани дер шудос. 13, 13, 13, ай кунед, бурафтем. Мехӯред ми? Нарафтем набошад. Ҳайфи мане, ҳайфи ман. Ҳамин хонава омдиям, ки фақат лағат мехӯрам. Дасту почкама лағат када шикастид. Таги по ма ҳамин хонава, таги по. Ягон ҷом намонде. Ман ҳайф неми, а? Ҳайф неми. Ҷинне! Дадом мама гуфте, ки ягон ҷинси занак ба даст набардор гуфтаги, фаҳмидиме? Гапи дадом мама қонун, фаҳмидиме? Ман ҳамун ба ту даст намебардорам, фақат лағатка мезанам. Ҷинне охе. Ҳамин қадар лағатка мезанид. Ҳеччи намегӯям ман шумо ва. Хотя бы кӯчу бирорид, боғ ба чарх занонид ва не? Дина буровардам ку кӯчава. Ҳа, мусор партоивами? Кӯчава буромдиме? Ҳа. Буромди. Ассалому алайкум. Ина гирид пуламати. Ҳама ҷо ба овоза, ки мен 25 фоизи номери серебряныйто ҳама ҷо ба овоза скидка шудаги гуфта. Ҳама ҷо. Ман аким куҷо ҳами 34 ба кофта омадам. Гирид ин номер, пулаша ти. Чокар, чӣ хел проблема? Ман ина гифта бурда хона кушодам. Адунаш мен сим-карта биромад. Ҳамин адуни мен камертон. Мени гирифту пулатид. Мана сим-карташ биромад ку, чока, чӣ хел проблема? А сереброш кане? Ман барои аку якта серебро харам. Ина гирид. Пуламати. Шудам, мардак, шудам. Ҳама ҷой рӯфтиме? Ҳа, шудам, ҳамаи корои шудам. Мурғова об додиме, гова тагаша тоза кардиме, гӯспандова алаф додиме, беринанги як камаз шағола даровардиме, пуштанги ғиштои тах кардиме. Шудам, ҳамаи корои шудам, гуфтагитона кадам, мардак, шудам уже ман. Ҳа, майлаш, ма як соат даромда дамги хора даромда даро. Хайрият, раҳмат, раҳмат. Ӯ гуфтанча зодрӯзот ки табрик. Ай. Ой, бе. Воям сурат бигир. Ша. Дугона ҷон. Ами ҳар яки мо ба душмана мо ҳайдия, ҳар яки мо ба. Ами ма ҳайку ҳар рӯз ами душманон ба дуои бад мекунам. Дуои бадтарини бадтарин мекунам. Илоҳӣ мегӯм ки ав пушти ма ғайбат кардагӣ бошад, ҷазоша бинад, рӯзи хуша набинад. Манамам хе. Ту бораем чӣ хел дуо кардӣ, дуои бад кардӣ, манамам хе вечно дуои бад мекунам душманома. Душман ин чизи ганда намешад. Биле? Ами ман таги дари душманам ба медонитон зе мехоҳам, дуо мекунам де хе. Сета мошин. Ту чӣ ними мошин? Зӯра! Рейндж Ровер ми мошинаш чӣ хел дуои бад мекунам. Калонта. Чӣ хел зӯр, кошки ман душманам мекардаст, на? Сафед. Рейндж Ровер ми? Яба гӯш кун. Якташ сафед, сурх, кабуд. Чӣ хел зӯр, ман кане ки душмани ту мебудам, хе дуое када гарди будам. Калон мошини. Зӯра. Чӣ хела будааст номош нагӯ? Якумаш милитсия бошад. Ех. Дуюмаш скорый помощь бошад. Сеюмаш пожарный бошад. Халос. Ассалом. Омдидме? Шумо расо одама мепоёнеди. Як соат ман ҷуштиям шумоя ждать кардам. Ҳамин гӯ ман ту якта гапа гуфтан мондам. Ҳозир ман пеши якта девушка мондам де. Ҳама сали дер мондам гӯ. Ҳама гӯ мо дига во намехӯрем. Сад узр. Вай намондост гӯ. Ман вай нағз мебинам, нағз мебинам. Фаҳмидими? Нағз мебинам. Зафар. Шумо мана ягон бор фикр накардед, мя? Ман чизе мешавам. Ман чизе мешавам, а? Гӯр кунӣ? Ман чизе мешавам. Гуфтанча, ту чизе мешӣ, а? Ассалом. Ассалому алайкум. Бучиҷон, гурдам дард медосте, ма ба зе дору метӣ? Ҳозир. Мана ин доруи навстон нов. Чизои ҳама алафҳои табиӣ ки кардагӣ, дарди гурдатон сразу мемонад. Ин гурдама хушро мекунад? Ҳа, ӯзи равед мебинед. Бучиҷон, касса инҷанда. Тид ман ба мун доруя майлаш мемад. Буча, ман вай доруя фурӯхта наметонам. Чума фурӯхта наметонид? Мемонид ку ҳамҷанда фурӯхтосед. Тид ҳамон доруя чанд пуле ки гӯед ёфта метиҳам ман, чанд пуле ки гӯед. Вай доруя беритсе фурӯхта намешавад, сизам ҳаққомон нест, ман Майлаш, майлаш, ҳам ту ёфта тид. Ҳайну истодааст ку, ҳамин ҳамҷанда истодааст ку ёфта тид. Асаб ором куна ки сахт дозаш баланд. Ҳа, ҳамон бо омдам ҷама. Ман вай бе рецепти духтур фурӯхта наметонам. Чима фурӯхта наметонед? Рецепт дар кор. Мана рецепт, мана. Сурати қайнотон рецепти духтур шуда наметонад. Ва ино адаҳта духтурам батар. Асабома ино вайрон кардагӣ. Ёфта тид? Ёфта тид ҳамон дорутон?